Ҳангоми ташрифи Шавкат Мирзиёев ба шаҳри Бишкек ба анҷом расидани муайянкунии марзи давлатӣ байни Ӯзбекистон ва Қирғизистон воқеаи таърихӣ унвон шуд. Кыргызстан и Узбекистан завершили процесс делимитации государственной границы. Я вам хочу сказать, что это не маленький документ, это историческое событие, которое ждали наши братские народы много-много лет. Ба андешаи сиёсатшиноси тоҷик Шералӣ Ризоён, муваффақона баста шудани баҳси марзии Ӯзбекистону Қирғизистон аҳамияти минтақавӣ дорад. Ӯзбекистон ягона кишваре дар Осиёи Марказӣ мебошад, ки бо тамоми кишварҳои минтақа ҳамсарҳад аст. Имрӯз Ӯзбекистон масъалаи марзро бо ҳама ҳамсояҳояш ҳал кардааст, ки барои ин кишвар дар самти амиқтар шудани ҳамкориҳои минтақавӣ дар Осиёи Марказӣ имконоти нав мекушояд. Коршиноси тоҷик умед мебандад, ки дар фурсати наздик муайянкунии марзи давлатии Тоҷикистону Қирғизистон низ ба итмом мерасад. Вале коршиноси рус оид ба Осиёи Марказӣ Аркадий Дубнов мегӯяд, ки ин ғайриимкон аст. В ближайшее время по границе с Киргизстаном, удовлетворяющий обе стороны, не будет принят. Я в последние времена еще раз знакомился с документами, которые, так сказать, демонстрируют в Душанбе в оправдании своей позиции. И я там не вижу готовности к конструктивному, так сказать, компромиссному решению этой проблемы. К сожалению, реальность такова, и я думаю, что тот конфликт в ближайшее время решен не будет. Таҳлилҳо нишон медиҳад, ки баъзе коршиносон дар пайи стратегияи тақсим ва идора кун андешаи худро махсус ба нафъи як кишвари минтақа баён мекунанд. Дар пасманзари ҳаводиси ахир ҷаноби Дубнов ба нафъи Қирғизистон ҳарф занад, теъдоде аз коршиносон баръакс аз Тоҷикистон ҳарф мезананд. Бо ин тартиб барои Осиёи Марказӣ қиссаҳо дар бораи дӯстиву душманӣ сохта, парокандагии минтақаро эҷод мекунанд. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни нишасти матбуотӣ ба журналистҳо гуфт, ки аз оғози соли 2023 комиссияи байниҳукуматӣ фаъол кор карда истодааст. Комиссияи давлатӣ оид ба делимитатсия, демаркатсия кори худро фаъол кардааст. Аллакай то имрӯза зиёда аз 600 километр роҳҳо пурра гузаштаанд ва ман боварии комил дорам, ки марҳила ба марҳила дар доираи ҳамин меъёрҳо ва қонунҳои амалкунандае, ки имрӯз санадҳои меъёрие, ки имрӯз тасдиқ шудааст, комиссия кори худро давом медиҳад ва ин корро ҳаллу фасл мекунад. Мувофиқи маълумотҳои расмӣ, аз 972 километр сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон 682 километри он мушаххас шуда, барои муайян кардани 290 километри боқимонда комиссияи байниҳукуматӣ оид ба делимитатсия ва демаркатсия фаъолият бурда истодааст. Оид ба масъалаи делимитатсия ва демаркатсияи марзи давлатии Тоҷикистону Қирғизистон фикри коршиносони тоҷикро пурсон шудем. Ба андешаи сиёсатшиноси тоҷик Абдуллоҳи Раҳнамо, ҷонибҳо бояд баҳси марзиро аз тариқи дипломатия ва музокира бар асоси асноди расмӣ ҳал кунанд. Инҷа Хистеварз дар ҷануби Обанбор пурра дар дохили Тоҷикистон аст. Ҳозир ман кашидаги сарҳад. Дар канори ҳамон иродаи сиёсӣ барои ҳалли ҳамин масъала бояд болои ҳуҷҷатҳо нишад. Барои ба ҳуҷҷатҳо, ба сарҳадҳои расмӣ баробар кардани вазъияти воқеии сарҳадҳо бояд дар сарҳадҳо тағйирот шавад, гузаштҳо шавад. Вале агар ҳамин кор нашавад, ин баҳс то охир тӯл мекашад, зеро санад, ҳуҷҷат ягона манбаъ ё дастқапест, ки мо дар болои он истода мавзӯи музокирот, предмети музокирот мегӯем, ҳадду ҳудуди суҳбатро метавонем мушаххас кунем. Зеро агар мо ба санадҳо такя накунем, ҳар ҷониб метавонад даъво кунад, ки ин ё он ҷо аз мо буд, чунки ин минтақа минтақаи бисёр печида аст. Мардуми қирғизу тоҷик ва ҳамаи мардумои ин минтақа дар тӯли садсолаҳо бо ҳам дар як омезиши наздик зиндагӣ карданд. Агар таърихро асос гирем, фарҳанг, тамаддун. Дигар аломатҳоро асос гирем, барои ҳар як минтақа як даъво сохтан мумкин аст. Аз ин рӯ такяи асосӣ агар ба рӯи ҳуҷҷатҳо шавад, ҳуҷҷатҳое ки сарҳадро муайян карданд ва дар сатҳи ҳам ҷумҳуриҳо, ҳам Иттиҳоди Шӯравӣ тасдиқ шуданд, дар он ҷо ҳама чиз муайян аст ва ман бовар дорам, ки агар ба ҳамин ҳуҷҷатҳо асосан такя кунанд, ахир ба як роҳи ҳалли мувофиқ мерасанд. Сарҳад ҳамихе ба тарафи ҷанубу ғарб омада, қадқади дарё нишеб мешавад ва дар дохили Тоҷикистон деҳаи Чоркӯҳ, Мачӣ. Шореҳи сиёсӣ Неъматулло Мирсаидов дар он ақида аст, ки бидуни гузариши тарафайн ҳалли масъала имконнопазир аст. Ҷонибҳо шояд баъди ин ду воқеаи хунин, ки дар марз рух дод, шояд ниҳоят дараҷа эҳсос карда бошанд, шояд ниҳоят дараҷа фаҳмида бошанд, ки бо роҳи ҷанг, бо истифодаи қувва ин масъалаҳо ҳал намешаванд. Ҷанг ҳамеша ин хунрезӣ аст, ин бесару сомонӣ аст, ин вайронкорӣ аст, ин гурезаҳо аст. Барои ҳамон агар ҷанге сар занад, ҷанги шадид шавад, дар назар доштан дар кор, ки вай ҷанги байни Тоҷикистону Қирғизистон намешавад. Қувваҳое ҳастанд, ки аз нигоҳи геополитика интизори ҳамин хел муноқишаҳо ҳастанд, ки онҳо сари худашонро ба он ҷо халанд. Барои ҳамин ба сулҳ, ба амонӣ, ба гуфтушунид дар паси миз ягон алтернатива вуҷуд надорад. Ҳарчанд ҷонибҳо ҳамон талабҳои худашонро доранд, мавқеи худашонро доранд, мехоҳанд, ки аз мавқеи онҳо ҳал шавад, вале гузашт кардан ба якдигар лозим аст. Бояд ҳамин хел кунанд: гузашт кардан дар кор, аз рӯи адолат нигоҳ карда масъалаҳои ҳал кардан дар кор. Озод Мелибоев аз Тоҷикистон.